61. дар забони тоҷикӣ чанд ҳиссаи нутқ аст? дар забони тоҷикӣ 10 ҳиссаи нутқ мавҷуд аст. 62. ҳиссаҳои нутқ чанд хел мешаванд? ҳиссаҳои нутқ мустақил ва ёридиҳанда мешаванд. 63. ҳиссаҳои мустақили нутқ кадомҳоянд? ҳиссаҳои мустақили нутқ 6 доранд. 1. исм, 2. сифат, 3. шумора, 4. ҷонишин, 5. феъл, 6. зарф. 64. ҳиссаҳои ёридиҳандаи нутқ кадомҳоянд? ҳиссаҳои ёридиҳандаи нутқ 4 тоанд. 1. пешоянд пасоянд, 2. пайвандак, 3. ҳиссача, 4. нидо. 65. ҳиссаҳои мустақили нутқ аст. ҳиссаҳои ёридиҳандаи нутқ чӣ фарқ доранд? Он ҳиссаҳои нутқ ки дар алоҳидагӣ маъно дошта ба онҳо савол гузоштан мумкин аст, ҳиссаҳои мустақили нутқ номида мешаванд. Он ҳиссаҳои нутқ ки дар алоҳидагӣ маъно надоранд ва ба онҳо савол гузоштан мумкин нест, ҳиссаҳои ёридиҳандаи нутқ номида мешаванд. 66. исм чист? Он ҳиссаи нутқе ки номи ашёҳоро ифода карда ба саволҳои кӣ-киҳо, чӣ-чиҳо ҷавоб мешавад. исм ном дорад. мисол: даст, нон, хона, савора, иштиҳо, ишқ, рӯҳ. 67. исмҳо чанд хел мешаванд? исмҳо: 1. ҷондору беҷон, саг, санг, 2. хосу ҷинс, олим, олин, 3. кул ва ҷузъ, себ, биҳӣ, 4. моддию маънавӣ, маънӣ, хок, ишқ, 5. шахс ва ғайришахс, шоир, шеър, 6. танҳо ва ҷамъ, хона, хонаҳо мешаванд. 68. исмҳои ҷондор кадомҳоянд? Он гурӯҳи исмҳо ки ашё, предметҳои ҷондорро ифода мекунанд, исмҳои ҷондор номида мешаванд. мисол: инсон, малах, моҳӣ, шер, саг, талаба, танбал, беор. 69. исмҳои беҷон кадомҳоянд? Он гурӯҳи исмҳо ки ашёҳо, предметҳои беҷонро ифода мекунанд, исмҳои беҷон номида мешаванд. мисол: пиёз, моҳтоб, осмон, хок, санг. 70. исми хос чист? исме ки номи шахс, ноҳия, вилоят, кӯҳ, дарё, маҷалларо ифода мекунад, исми хос ном дорад. мисол: турсунзода, ғарм, рашт, сурхоб, садои шаҳр. исмҳои хос вақти навиштан бо ҳарфи калон сар карда мешаванд.